салом тамошобинон, хуш омадед ба канали мо. имрӯза видеои мо рубрикаи савол-ҷавоб мешавад. Он саволҳое ки шумо дар сообщество гузошта будед, наконец-то ман имрӯз ҷавоб мегӯям. Ва инак оғоз мекунем барои хондани саволҳо. Дар ин ҷо Баҳор савол доданд. Апай Фарангиз ҳама вақт хурсанду хушбахт монед. Раҳмати калон. Саволҳо якчандто савол доданд. Рӯзи хушбахттарин ва ғамгинтаринатон дар ҳаёт кадом рӯзҳо буданд? Ман пешакӣ ҳамаи саволҳоя хондам ва фикр кардам ки кадом рӯзам рӯзи хушбахттарин, ва ба ҳамин хулоса омадам ки ман ҳар рӯз хушбахт ҳастам. Худо ба шукр. Оилаи солим, падару модар, фарзандони солим дорам. ин хушбахттарин чиз барои ман аст ва мумкин гӯям ки бо аз ҳама рӯзи хушбахттарин рӯзи таваллуди фарзандонам, рӯзи тои хонадоршавӣ бошад. Ва ғамгинтарин рӯз дар ҳаёти ман гуфта наметавонам ин рӯза, не ки мегӯм ки вақте ки наздикони шумо, аҳли оилаи шумо касал нестанд, сиҳат саломат ҳастанд, шумо ғамгинтарин нестед, хушбахттарин ҳастед. оянда дар куҷо зиндаги кардан мехоҳед? Россия ё Тоҷикистон? Ояндаи 10 сола мехоҳам дар Россия зиндаги кунам, барои он ки медонедтон ки мо хона харидем ва мехоҳам фарзандонам дар ҳамин ҷо хонанд, соҳиби илму касб шаванд ва баъдан мумкин баъди 15-20 сол ба Тоҷикистон равем. Комментҳои негатив ва дизлайкро чӣ гуна қабул мекунед? Чӣ гуфтаниед? Комментҳои негатив аз сабаби ки аудиториям калон не, ҳамагӣ 1600 чандта подписчикам ҳаст. Комментҳои негатив намешад, почти што намешад. Як дута комментҳои негатив буданд, ихе негативи сахтам, не ягон чи масалан буданд, ман қуртоб кардаму вилка ки хӯрдам, чӣ хел ту қоида одам вилка ки мехӯрад амихе гапо буд да. Хай фарқаш чи? Дастки кадом влога тамошо кардам ки оилаи тоҷик дар олмон буд ба фикрам. Дастки хӯранагар чӣ хел шумо ва я чизе дастки мехӯритон, гуфта унҷа гап задан. Барои ҳамин комментҳои негатив ва вообще аҳамият наметиҳам. Як дуто буданд, удалит кардам, барое ки намехоҳам ки дар комментария ҷанг шавад. Он масалан шахсоне ки аз таҳти дил мана тамошо мекунанд, уже спор мекунанд, ҷанг мекунанд. Барои ҳамин дуто буд ба фикрам, ҳамон қадar як соли влог снимат кардагим ба удалит кардагим ҳамаҳоша. Ва дизлайк ба ман умуман аҳамият наметиҳам. Дизлайк барои ман ягон хел гуфти рӯсо ничего не означает. Барое ки мебинӣ масалан якта видеон дар 100 лайкаша, якта дизлайкаш ҳай. Хайр инсон масалан ягон ҷои видео маъқул нашуд, качествоаш маъқул нашуд ё ягон гап маъқул нашуд, вақте ки ҳамонҷо дизлайк ҳаст, ту метавонӣ аллакай дизлайк монӣ. Масалан ҳаққи дизлайк мондан дорӣ, ин фикри ту. Барои ҳамин даже ман ҳайрони он блогероне ки дасти дизлайк мондагӣ шиканад, ин вай амехел чӣ гӯям ваҳо дуои бато мекунанд. Ман бовар кунед хандаовар аз як тараф намедонам чӣ гӯям. Барое ки кӯдако мебинанд, баъзе ман телефономада амихел мешавад, тамошо мекунанд, намефаҳманд ки вай лайк дизлайк амихел зер карда мефисонанд, мешавад дизлайк. ман гуфтани ҳастам ки ҳамихел гапҳои дуоҳои бад барои чӣ лозим? хай фикри худаш дизлайк монд, значит маъқул нест. ҳеҷ чиз гуфта наметонем. мо ҳаққи обсуждат карданам надорем барои инсонҳое ки дизлайк мемонанд. ва некин инсонҳое ҳастанд ки специально аз рӯи бахилӣ дизлайк мемонанд. хай инсофашон тиёд, ҳеҷ гуфта наметонем. барои блогер буданатон шавҳаратон рашк мекунад ё не? агар масалан чӣ гӯям, мо розигии шавҳарам ки канал кушодагӣ, ҳамаи видеои ман аз дасти шавҳарам мегузаранд. масалан ягон ҷош маъқул набошад, ман ҳамин ҷоша мебурам, ё ки ҳамон видео маъқул набошад, ҳамна намемонам. барои ҳамин
мумкин масалан беиҷозат кунанд буд, ягон вай рашк кунанд буду, лекин ҳамаш иҷозати дутарафагӣ амихел мешавад ки маъқул намешавад. Ягонҷош мебурем тамом. Дар мактаб аълохон будед ё не? Дар мактаб аълохон будам. Ба фикрам то синфи се сардори синф будам ва ман ҳозирам инҷа атестатама веша мемонам. Хай чорам буд, камтар 5 асосан буд. Лекин ваҳои фанҳои дақиқ ба хушам набуд. Асар, алгебра, геометрия, химия, амихел физика, нуҷум, амихел фанҳо ба хушам набуд. асосан забон, адабиёт, ҳамин фанҳоа шавқам буд. давоми савол. салом апаи фарангиз, ман мехоҳам дар оянда бештар влоготон дар бораи чидани қош, холас ва дар бораи ороиши занона бошад гуфтанӣ буданд. Ба фикрам Миша Михаил, ино як хоҳари мо, подписчики чӣ гӯям дери не, ман фақат активни, ҳама видеоам ба тамошо мекунанд, комментария мемонанд. шумо ба фикрам медонед ки ман наращивание ресницы, архитектура бровей, ламинирование бровей ба хонда тамом кардам ва ҳозир онлайн курси гоаравитян, визажисти ва хондосиям. Ман дар оянда ҳаракат мекунам ки ҳамон знаниҳое ки гирифтам, он илму ҳамон навигариҳое ки гирифтам ба шумо ҳатман влог кунам ё ин ки ягон хел видео карда пешкаш намоям. албатта. апаҷон салом, Ясминаҷонро хеле дӯст медорам. Чӣ мешуд ки дар влоготон бисёртар Ясминаҷон бошад? АСС гуфтанд. ҳаракат мекунам, лекин фақат Ясмина вайронкориҳоша мебинедон, чунки Ясмина хел духтар камтар шӯх. барои чи бисёр нишон наметиҳам кӯдакоя сахт мекунад комментария ваи контент для детей гуфта иқадарам бисёртар барои ҳамин нишон наметиҳам ки видео барои кӯдакон набошад. ҳаракат мекунам дар оянда Ясмина бисёртар нишон диҳам. ао ваи аккаунти савол доданд. Барои чӣ сабаб шуд ки блогер шудед? чӣ гӯям, масалан ман намегӯям ки ман аз иқӣ блогер шудам. Бисёр блогерон мегӯям ки дар ғарибӣ аз иқия блогер шудам. ман намегӯям ки ман аз иқия блогер шудам, барое ки ман вақти зиқ шудан надоштамам. ман ҳамон расиям будиам ки кор мекунам, ҳар рӯз корандаман, фақат шанбе якшанбе хонанда бо кӯдакон машғул. ва чӣ гӯям, ҳавас кардам, ҳамон занҳои тоҷикии блогерра дида ҳавас кардам ва шавҳарам иҷозат гирифтам, иҷозат доданд ва сар кардам. ман аввалаш ки намегӯям ки ман ҳоли блогер, барое ки то номи блогерия гирифтане ба фикрам ҳоли меҳнатҳои зиёд кардан дар кор. блогериро ҳамчун даромад пеш мебаред? Бале, ҳамчун даромад пеш мебарам. Барои чӣ ин ҳамаи соат ҷамъкуниҳою подписчик ҷамъкуниҳо барои чӣ буд? ҳамон 2 копейки ютуб барои пешравии зиндагӣ бояд бошад. мисол агар 2 миллион рубли нақд медоштед, ба чӣ сарф мекардед? саволи зӯр. агар 2 миллион рубли нақд медоштам, намедонам ипотекаи хонаи аввал сахт мекардам, хай бисёр мемонд. баъд бизнеса сар мекардам, бизнес ки пеш рафт, баъд хайр мекардам бисёртар. пешакӣ раҳмат барои ҷавоб. ба шумоам раҳмат барои савол. қумри МТС салом апаи фарангиз, хубед? Квартиратона ипотека гирифтагиед? баъд ҳамин ипотека чанд сола мешавад фаҳмонед? пешакӣ раҳмат ба шумо пешрави хонам. салом, қумри МТС, мо квартира ипотека гирифтагӣ, як қисмаш нақд буд, як қисмаш материнский капитал буд, камтари мондагиш ипотека фуромад.
ипотека чанд сола мешавад, худатон выбор мекунед чанд сола мешавад. Масалан хоҳед 20 сол ба тақсим мекунад тамом пули ипотека, масалан 3 миллион бошад пули хонатон, хоҳед 10 сол ба хоҳед 5 сол ба ин аз хоҳиши худатон вобаста. Ваҳо намегӯяд ки шумо ҳамин қадар сол ба гир намегӯяд. Влог таҷричка. Саволи ман дар оянда ният доред ми Тоҷикистон омадан ва ҳамчун ҳаминҷа ба зиндагӣ кардан, яъне ТЖ ва яъне Тоҷикистон ба яъне ман ин савол ба ҷавоб додан ба фикрам ният дорем Тоҷикистон ба рафтан, вале гашта мебим 10 сол 15 соли охир мо ҳаминҷа ба зиндагӣ карданӣ ва баъд оянда вақти пирия албатта Тоҷикистон ба мегузаронем. Модар лайв савол додан. Салом алейкум апаҷон, ман мехоҳам дар влоготон бисёр писару духаратона нишон диҳед ва саволам ҳамин ки ҳозир шумо дарси косметолог рафта истодаед. Салом алейкум модар лайв, ҳаракат мекунам фақат беҳаминам ҳамиҳо влоганда ҳаракат мекунам бисёртар нишон диҳам. Саволи шумо не, ман косметология рафтосагим не, ман бровист ва наращивание ресниц барафтам. Ана ин буд камтар саволи шумо ва инҷо бисёр саволо ҳам бисёр савол не, савол гӯям хато мекунам, бисёр комментарияҳо таманниёт, масалан Фатимаи 3 брата таманниёт карданд ки ба ман пешравӣ мехоҳанд. Раҳмати калон ба шумо ҳам ҳамчунин. Юсуфҷону Ёсуман, салом алейкум, савол надорам, мехоҳам ҳама вақт сарбаланду хонаобод бошед, дар иҳотаи пайвандону фарзандон хушбахт бошед, Аллоҳ нигаҳбонатон буд. Раҳмати калон ба шумо ҳам ҳамчунин. Цветы ручная работа, раҳмат ба шумо ҳам. Фахриддин Абдуллоев, ин як подписчики мо зан ҳастанд. Раҳмат барои таманниёт ба шумо ҳам ҳамчунин. Шукрона ба канали мо обуна шавед. Ба канали Шукрона блогер обуна шавед. Ман ҳам обуна мешавам ҳатман. Раҳмат ки ба мо подписатсия кардед, лайк мемонед, комментария менависед ва моро дастгирӣ мекунед. Дастгирии шумо ин пешравии мо дӯстон. Хайр, то видеои оянда дар паноҳи Худо бошед.